ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад, ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда, ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. Тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян дар муҳорибаи Кори Сентхаген ва Умар Нурмагомедов прогнози худро дод. Кори Сентхаген ҷангвари хуб аст. ин муҳориба нишон медиҳад, ки Умар Нурмагомедов дар кадом сатҳ қарор дорад. агар ки Умар дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрад, пас баъд як муҳорибаи дигар ӯ соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавад. ман дар ин муҳориба бо каме бартарӣ ғалабаро ба фоидаи Умар мебинам, чунки гӯштини Умар хубтар аст, гуфтааст Царукян. хотиррасон мегирем, ки муҳориба байни Кори Сентхаген ва Умар Нурмагомедов рӯзи 6 август дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шахсан ман фикр мекунам, ки Кори Сентхаген аз ҳама рақиби хатарноктарин дар карьераи Умар Нурмагомедов мешавад ва ман бо суханҳои гуфтаи Арман Царукян розӣ мешавам. дар ин муҳориба Умар аз ҳисоби гӯштин каме бартарӣ дорад, аммо дар умум шанси ҳардуяшон қариб ки баробар аст ва ҳардуяшон имкони ғолиб шуданро доранд, агар ки ягон кори ногаҳонӣ рух надиҳад. чемпиони пешинаи UFC ва комментатори машҳури UFC Майкл Биспинг гуфт, ки Александр Волконовский муҳорибаи навбатии худро бояд ки зидди кӣ гузаронад. дафъаи гузашта Александр Волконовский кӯшиш кард, ки дар ду вазн чемпион шавад, аммо ин кор рух надод. акнун ҳозир ӯ бояд, ки вазни худро ҳимоя кунад. ҳамчунин Ислам Махачев низ бояд, ки бо довталабони вазни худ ҷангад. албатта, ки дар вазни ним сабук довталабон зиёданд ва довталаби рақами 1 аниқ шудааст. ин Илия Топурия аст. Топурия шахсе ҳаст, ки Волконовский бояд дар муҳорибаи навбатии худ бо ӯ ҷангад. ман мехоҳам, ки Волконовский боз ба вазни сабук барояд, аммо пеш аз ин ман мехоҳам, ки ӯ аввал Илия Топуриро шикаст диҳад ва шояд ки боз ягон довталаби дигарро ва баъд ба вазни сабук барояд. чунки ман ӯро дар вазни сабук зидди чунин ҷангварон ба монанди Гейҷи, Парье, Оливера ва Ислам Махачев дидан мехостам. ман фикр мекунам, ки ҳамаи ин муҳорибаҳо муҳорибаҳои калонанд ва вақти худро интизоранд. аммо дар аввал Волконовский бояд, ки бо Топурия муҳориба гузарона, гуфтааст Биспинг. хотиррасон мекунем, ки дар вазни ним сабук Александр Волконовскийро ҳоло ягон кас шикаст додагӣ нест ва бо эҳтимоли калон рақиби навбатии ӯ маҳз Илия Топурия мешавад. дӯстон, аллакай рӯзи 3 июл турнири калони UFC 291 баргузор мегардад, ки дар ин турнир мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазин байни Дерек Луис ва Маркос де Лима. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Стивенс Томпсон ва Мишел Перейра. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Майкл Кьеза ва Кевин Холланд. муҳорибаи шавқувар дар вазни сабук байни ду ветеран Тони Фергюсон ва Боби Грин. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Пауло Коста ва Икрам Алискеров. муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ дар вазни ним вазнин байни Ян Блахович ва Алекс Перейра ва муҳорибаи рейтингӣ муҳорибаи асосии турнири UFC 291 муҳориба дар вазни сабук барои камарбанди BMF байни Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи. турнири UFC 291 шаби 29 ба 3 июл баргузор мегардад. ногуфта намонад, ки Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи аллакай як маротиба дар октагон вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Порье дар чорум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. аммо бояд қайд кард, ки ҳамон вақтҳо стили Ҷастин Гейҷи дигар буд, чӣ гуне ки худи ӯ гуфта буд муҳорибаҳои дурахшон нишон додан мехост. ҳозир боша Гейҷи муҳорибаҳои боақлона мегузаронад ва мо ин чизро дар муҳориба зидди Рафаэл Физиев дидем. барои ҳамин дӯстон фикр мекунем, ки реванши онҳо боз ҳам шавқувартар хоҳад шуд. ба фикри шумо дӯстон, дар реванш ки ғолиб шуда метавонем фикротона нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.